من همه کارو میکنم تا که اویلای من به هیچ چیز محتاج نشود. филми ҳунараи паймон аз рӯи филмномаи бахтиёр каримов рӯи навор омадааст. саҳнаҳои асосии филми мазкур дар шаҳри хуҷанд сабт гардида атрофи хонаводаи соҳиб маърифате қисса мекунад. ин филм дар қатори филмҳои коргардони ҷавон Муҳиддини Музаффар яке аз филмҳои диданиву шавқовар ба ҳисоб рафта ҳаводорони зиёд дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи синемо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда баҳри дастгирии синамогарон шароити мусоиди филмофариро фароҳам овардааст. таҳияи чунин филмҳои баландмазмун баҳри рушди ботадриҷи филмофарӣ дар Тоҷикистон заминаи мусоид мегузорад. коргардони филми мазкур мегӯяд нусхаи аслии ин асар ба забони русӣ навишта шуда буд ва баъдан дар ҳамдастӣ бо муаллифи он чанд саҳнаи дигар дар филм илова карда сценарияро ба забони тоҷикӣ баргардонидем. наворбардории филми мазкур зиёда аз 2 моҳ давом карда дар он ҳунармандони маъруф чун Қурбони Собир, ҳунарпешаи бо маҳорат Таҳмина Раҷабова, ҳунарманди ҷавон Сироҷдин Ғафурӣ ва дигарон нақш офаридаанд. дар ин баробар чанд ҳунарпешаи боистеъдоди театри Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд дар филм нақш офаридааст. дар доираи татбиқи барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 таҳияи чунин филмҳои диданиву пурмуҳтаво зиёд гардидааст. дар доираи амалишавии барномаи мазкур синамогарони ватанӣ талош доранд аз ин ҳам филмҳои хубу диданиро таҳия намоянд. коргардони филми ҳунараи паймон дар аксарияти филмҳои худ ҳунармандони касбиро даъват менамояд ва ҳамин аст ки дар филми мазкур яке аз нақшҳои марказиро ҳунарманди саршиноси театр ва синамои тоҷик Қурбон Собир иҷро намудааст. муассисаи давлатии Суғсинамо солҳои охир таҳияи чунин филмҳои ҷолибу сертамошобинро зиёд ба роҳ монда ба ин васила дар рушди синамои тоҷик саҳми арзанда мегузорад.